салом дӯстон, акнун тимҳои футболи кишвари Русия расман аз ҳаққи иштирок дар мусобиқаҳо маҳрум шуд. Дирӯз саҳари барвақт хабаре пайдо шуд, ки ФИФА ва УЕФА дар иртибот бо ҳам қарор доранд. Мақсади гуфташунидҳои онҳо дур кардани дастаи Русия аз мусобиқаҳои зери нуфузи УЕФА ва ФИФА буд. Баъд аз гузари чанд соат ин хабар статуси расмиро гирифт. Имрӯз мо андешаи худро оид ба ин масъала баён мекунем. дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати Якикс мебошад. дар он ҷамъовақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия надоранд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. аз футболи ҷаҳон маҳрум шудани кишвари бузурги Россия дар натиҷаи он ба миён омад, ки онҳо дар кишвари Украина амалиёти низомӣ анҷом доданд. ин идомаи санксияҳои кишварҳои аврупоӣ ва созмонҳои ҷаҳонӣ нисбати Русия мебошад. ин таҳримҳо ба ҳамаи зинаҳои футболи рус амал мекунад. киё аз чӣ бенасиб шуданд? Мунтахаби занонаи Русия, ки аллакай рӯхати чемпионати Аврупоро дар даст дошт, ба Евро байни бонувон намеравад. тими миллии мардонаи Русия оид ба футбол дар бозиҳои гузаришии ҷоми ҷаҳон ширкат намекунад. худрасо мекунем, ки сараввал Шветсия, Полша ва пасон Ирландия дар изҳороти худ қайд намуданд, ки бо тими миллии Русия бозӣ нахоҳанд кард. Чехия ҳам бо онҳо ҳамроҳ шуд. Сармураббии тими миллии Русия Валерий Карпин дар бораи ин масъала чунин ибрози андеша кард: боиси таассуф аст, ки мо бо сабаби ғайриварзишӣ мубориза бурда наметавонем. аз ҳама хавотир барои футболбозоне ҳастам, ки орзуи асосии онҳо дар ҳаёт бозӣ кардан дар ҷоми ҷаҳон буд. мешавад гуфт, ки футболбозон ягон гуноҳ надоранд, онҳо танҳо масъулият доранд халос. агар кор то ҳамин дараҷа равад, пас онҳо маҷбур ҳастанд то қурбони ҳамаи ин даргириҳо бошанд, гуфт Карпин. ягона дастае аз Русия, ки то ба плей-оффи мусобиқоти қуррааврупоӣ роҳ ёфт, Спартаки шаҳри Москва мебошад. дар натиҷаи қуръакашӣ дастаи шаҳри Москва бояд бо Лейпцинги олмон бозӣ мекард. ҳамагон набарди Тедескоро зидди дастаи собиқаш интизор буданд, вале акнун ин дастаи мардумӣ аз ҳаққи ширкат дар мусобиқаи Лигаи Аврупо маҳрум шуд. ин маънои онро дорад, ки Лейпцинг ба таври автоматӣ ба даври якчорниҳоӣ роҳ ёфт. ҳама ин ҳолатҳо ба футбол ва мухлисони он таъсири бад доранд. ба мо мегӯянд, ки сиёсат ба варзиш ва алахусус ба футбол бояд хуш набошад. аммо мутаассифона мо шоҳиди он мешавем, ки сиёсат ошкоро дар футбол ҳаст ва футбол дар сиёсат. ҷомеаи футболӣ умед бар он дорад, ки дар оянда ин ду чиз аз ҳам чунин вобастагии калон нахоҳанд дошт. бигзор сиёсатмадорон проблемаҳои худро дар саҳнаи худ ва футболбозон дар майдони сабз ҳал кунанд. акнун русҳо метавонанд ба бозиҳои олимпӣ омода шаванд. сарвари кишвари Русия ба олимпиада таваҷҷӯҳи зиёд дорад ва дар баромадҳояш мегӯяд, ки бояд дар онҳо ғолиб шавем. юбилеи Спартак машҳуртарин истилоҳ дар футболи Русия аст ва акнун гуфта метавонем, ки ин ҷашн то ба 100 мерасад ва тахмин кардан ҳам мушкил нест, ки онҳоро дар он дам ки табрик хоҳад кард. дар охир ҳаминро гуфтанӣ ҳастам, ки бозингарони рус ба мисли Смолов тарафдори сулҳ буданд ва хоҳиши оромиро мекарданд. пости кардаи ӯ дар Инстаграм аз ин гувоҳ медиҳад, ки кулли футболбозон зидди ин ҷанг ҳастанд ва набояд онҳоро муҷозот кард. рушди Барселонаро танҳо одамони танбал намебинанд. баъд аз омадани хави ба Каталония кор дар он ҷо хеле беҳтар шуд. бисёриҳо мегӯянд, ки Барса баргашт. шояд чунин суханони баланд гуфтан айни ҳол барвақт бошад, вале пешравии Барса мисли оби равон рӯшан аст. хави ҳатто дар бораи ҷоиза мегӯяд. ӯ баъд аз бозӣ ба Атлетик Билбао чунин гуфт: ман чунин як бозиро интизор будам. бозии тими мо рӯз то рӯз беҳтар шуда истодааст. футболбозон дар тамринҳо талоши хуб карда, дар бозӣ хеле олӣ прессинг карданд. дар хатти дифоъам ҳунари онҳо олӣ буд. эҳсосоти хеле хуб дорам. мо ба хотири чунин натиҷаҳо кор мекунем. барои мухлисон хурсандам. аз натиҷаҳои Барселона шод ҳастам. дар бораи Дембеле мехоҳам қайд кунам, ки рафтану нарафтанаш кори ман нест. ӯ ҳамеша меҳнат мекунад ва барои ин ӯро қадр мекунам. ман метавонам ӯро ҳам дар канори рост ва ҳам чап истифода кунам. ӯ гол мезанад, пас медиҳад ва ҳунари хуб дорад. ба ман маҳз ҳамин лозим аст. айни ҳол мо дар ҷои чорум ҳастем. баъд барои он талош мекунем то сеюм шавем ва дар хотир дошта бошем, ки Реал хеле пурқувват аст. аввалтар аз ҳама бояд ба ҷои сеюм бароем, гуфт Хави. дар чанд бозӣ каталониҳо чорголӣ зада истоданд. ҳамаи мо медонем, ки хатти дифоъи Атлетик дар ин мавсим чӣ гуна қавӣ аст. дар мавсими ҷорӣ ягон тим ба дарвозаи онҳо 4 гол назада буд, аммо Барса тавонист. Атлетико Мадрид ҳам новобаста ба ҳамаи душвориҳо бори ҳам 4 гол нахӯрда буд. Барса дарвозаи клуби Симеонеро ҳам 4 бор рахна кард. баъдан ба дарвозаи Валенсия танҳо Реал ва Бетис 4 гол равон карданд. яъне ин кори шӯхӣ нест ва каталониҳо ин корро тавонистанд. мақсади ин гуфтаҳо
дар он аст ки барса рӯз то рӯз бо қувват шуда истодааст. дар мавсими ҷорӣ онҳо ба лигаи чемпионон роҳ ёбанд, мухлисон хурсанд хоҳад буд, чун баъд аз ҳамаи душвориҳо ҳеҷ чизро талаб намекунанд ғайр аз рухати лигаи чемпионон. аммо мавсими навбатӣ аз барса натиҷаҳои баландро талаб хоҳанд кард. нашавад ки хави асири натиҷаҳои хуби мавсими ҷорӣ гардад ва аммо чунон менамояд ки хави қудрати муваффақ кардани барселонаро дорад. дар футболи Эрон хабаре пайдо шуд ки мо ба он таваҷҷӯҳ дорем, чунки бевосита ба футболбозони тоҷик таъсиргузор аст. гап сари он меравад ки Sport News-и Эрон хабари арзу шикояти футболбозони дастаи Персеполисро нашр кард. гӯё ин даста таи чанд моҳ мешавад ки ба бозингаронаш маош намедиҳад. ҳафтан аз футболбозони Персеполис мақсад доранд ки аз сафи форсо раванд. ду бозингари тоҷик Ваҳдат Ҳанонов ва Мончер Сафаров рӯз то рӯз мавқеи худро дар ин тим мустаҳкам карда истодаанд. агар кор ҳамин тавр рафтан гирад, Ваҳдат ва Мончер метавонанд ба ватан баргарданд. баъд аз бозӣ дар чунин клубҳои номдор ин ду танҳо ба бозӣ дар дастаи беҳтарини кишвар Истиқлол розӣ мешаванд ва халос, вагарна роҳи кишварҳои дигарро пеш мегиранд. Истиқлоли Душанбе дар гурӯҳи хеле қавӣ афтод ки калимаи мушкилгузар бо он мутобиқати 100% дорад. аз ин рӯ агар душанбегиҳо дар ҳайят футболбозонеро мисли Ваҳдат ва Мончер дошта бошанд, ба нафи кор мешавад. шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.